баъзе блогере ки моҳаш $800 $1000 кор мекунанд, ҳами $100 хайр кунанд, ҳеҷ бало намезанад. ҳадилиса кунед ки баъзе бародароям бедор шаванд. ин дунё дунёи гузарон аст, фақат некӣ мемонад. намозое фаромӯш накунед, намоз, рӯза, некӣ, закот. ҳар шаб зи худат бипурс, агар ту мардӣ, имрӯз чӣ хизмате ба мардум кардӣ. 100 бор бадӣ кардиву шарми ту наомад, некӣ чӣ бадӣ дошт ки як бор накардӣ. ассалому алайкум ҳамватанони азиз, бо шумо ҳастам ҳусайн нуриддинов аз канали фикри шумо. дӯстони азиз, имрӯз як марди худо дар шаҳри Питер ба мо занг задан, каме ҳам бошад маблағе роӣ кардан ки мо ба ниёзмандон хайри вай одамро расонем. ба бародаро, моро чанд бародаро занг задагӣ, иншоалло мо озӣ ба химаш рафта истодем бо ҳамроҳи акаи Муҳаммад. акаи Муҳаммад, бовар кунед чанд бор шуд занг мезанем, шумо ба фикрам дидагии ҳамин наворода бисёр ҳастанд. бе ягон чиз ҳамин вақта кори худшона мепартон дар хизмати мо бу шумо. чӣ хеле ки қайд кардам, дар шаҳри Питер акаи Хуршед ба мо маблағ роӣ кардан ки мо ба бародарон ва модарон каме ҳам бошад, мақсад хайри ҳама одама чиз кунем, расонем. баъзе бародаро ҳар хел комментариҳо менависанд ки чӣ реклама мекунед. бародаро, ин реклама нест. ҳамин кора начала мо ман ҳамин аки Муҳаммад кати сар кардем, ҳамин уже мана бинед чанд бародаро уже ҳамин кора сар карданд. ин хайр мешавад, хайри оммавӣ, хайр мешавад, хайри махфӣ. бародарои азиз, хайри махфӣ ҳар яки мо ҳам қарз асту ҳам фарз. ҳар яки мо шумо ҳар рӯз мумкин кунем. ина мо медонем боло Парвардигор. хайри махфира ҳеҷ касда намегӯянд. чӣ хеле ки мегӯянд хайри махфира ҳама хел кунем ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам фармудааст, хайри махфиро бояд ҳама хел хайр кунем ки дасти роста кард, дасти чапа нафаҳмад. барои аввал ин хайри оммавӣ мешавад. ин хайра мо мана тасмим гирифтем, карда истодаем. бисёр бародаро бедор шуданд. мисол бисёр ин бародари мо, ин аки Хуршед, аки ин гапо ба ин одам дах надорад. барои баъзе блогере ки моҳаш $800 $1000 кор мекунанд, ҳами $100 хайр кунанд, ҳеҷ бало намезанад. бовар кунед, ин аки ҳамин бовар кунед, ин ҳам санҷишоти худовандӣ аст. ҳар яки моро санҷишот карда истодааст. ҳамин акаи Хуршед каматун блогерӣ ҳам мекунам, аз сайтиш ҳамин поёнда мемонам, оле канали вай ягон сум кор накардааст. бовар кунед, каналда ҳеҷ ки мақсад мо гуфтам монам блогеро миллион кор намекунанд. баъзе блогерода баланд нараве. блогере ки мисол подписчикошон аз 100,000 боло, ана оно каматун кор мекунанд бародаро. ман худам блогерӣ карда истодам, медонам. блогере ки 10,000 15,000 подписчик доранд ва ё бародаро $100 мумкин кор накунанд. барои баланд наравед блогерода. дӯстони азиз, ман ҳамин аки Хуршед, аки нав саркаристааст. мақсад бинед ягон чиз, ҳамон марда гуфт сёмка накун мара. ман худам маҷбур шудам ки сёмка кунам, ки баъзе блогере ки аз 100,000 зиёд, мақсад бародаро каме хайр кунед, ҳеҷ ҷотон кам намешавад. ман мефаҳмам шумоам зиндагӣ доред, мисол ҳаракат кунед, бародаротонро даъват кунед, каналотон бародаро даъват кунед, карта намонед. мо ягон бор карта мондагӣ нестем. мо ҳамин як бор навор кардем, бисёр бародаро акуд худшон телефон кардан, гуфтанд ки мо ҳама қисм роӣ мекунем, гир хайр кун. гапро зиёд намекунем. боқӣ дар амони аллоҳ бошед, саломату бардам бошед. канали мо канали фикри шумо, дар фикри шумо ҳастем, шумо низ дар фикри мо бошед. дӯстони азиз, обуна шуданро фаромӯш накунед, лайк гузоред, наворо падилиса кунед ки баъзе бародароям бедор шаванд. ин дунё дунёи гузарон аст, фақат некӣ мемонад. намозое фаромӯш накунед, намоз, рӯза, некӣ, закот. дигар ҳама чизе корои дунё бефоида аст. моқӣ дар амони аллоҳ бошед. ассалому алайкум. ассалому алайкум бародаро, ман ҳамин дар шаҳри Питер як бародарамо ба мо маблағ роӣ карданд ки 5 то 7 оилая дасти кӯмак кунем. ман акои Муҳаммад дар хизмати мо бу шумо дар Питер, дар шаҳри Питер бо мо ман ҳамин дар навораи моя тамошо кардем. аки Хуршед ном доранд. аллоҳ хайратонро ба даргоҳаш қабул кунад, давлаттонро дучанд зиёд кунад. аки Хуршед, саломат бошед дӯстам.
که شما گفتید نوار نکنید، با شما یک بلاگری هم کمتون میکنید. اکا جان کانالتون هستی شما میمونم و با تگید نوار با کانال همین آدم میمونم در آموزش یک نواروشون تماشا کنید، دستگیری کنید. ما کی محمد ملده سانی دو این بارا در اومدیم با چیز کردیم، خرید کردیم. بعضی چیزا خاطر ما بر اومده است. انا تف گرفتیم انشاءالله. وقتی خورشید را آمده برادر و قریب که فراموش کنم ماه شریف رمضان بر شما مبارک باشد. من اکی محمد جانم شما تبریکات میکنم، تبریک میکنم با ماه شریف رمضان. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. برادران و خواهران، با شما عمر دراز، رزق فراز آرزومندم. روزها به ان شاءالله کم ماند. رمضان مبارک شود به همه شما. از شما خواهشمندم که همین ویدیوهای برادر رو دستگیری کنید. انشاءالله ما ویدیو رو همین بچه برای چی ویدیو میکنه؟ ویدیو میکنه که همین که آدمایی که نمیدونن که پلاش چا کنه کجا مونه، همین بچه گریب ویدیو کرد که یک آدما چشماش کشوده شود که خیر یاردم کنی چی طور میشه. برادر مراده فکر شما کانالش سویتینه به خدا چقدر آدما یاردم کرد. من خودم وادی تلاش نپریمیر نه رو با خیلی همین زنگ میزنه میبیام همین خیر میگوید که خریده میبیام برای چی که یاردم کنیم. خیلی همین ویدیو پادیلیت کنید، نگم کامنتار بعضی نویسن که آدما شما عبرت گیرن و دست یاری کنند دیگه آدما. سلام علیکم، آباد باشین. یک جان تشکر.